Салому алейкум, мардум. Имрӯза видео дар бораи магазини Риафон, чӣ хел почтаҳоро ба клиентҳо роҳӣ мекунад, чӣ хел қабулшон мекунад, ҳамаша имрӯз мегузарем, мебинем. Ва охирон и заказҳои динангиҳай, панҷти 10-та ждагия, 9-та ждагия. И охиронгиш дина заказ карда буданд Samsung S23 Ultra. И дар руш плёнка задагиан уже. S23 Ultra, ранги сабзаш, стеклои прозрачный MagSafe-дор ва блоки 47 ватта, турбозарядка дорад. Ёра ранги ҳамаи упаковкаш мекунем, номошона менависем, упаковкаш мекунем. Баъди упаковка кардан дар коробка, баъд ранги ними коғаз бланкаш мезанем, коғазш мезанем, ки ҷо меравад: 188 523, ҳамин индекс пошташ меравад. Акаи Шукуров Зоирбек Тоирович қабулш мекунам. Телефони А70 дорам. Дар инҷа бошад, телефонҳо бисёранд. Мисол, А54 заказ кардагиан, Redmi A3 дута, инида бошад телефони дута, Tecno Go 2024. Инҷаш бошад, бланкаҳош ҳозир тайёранд. Ҳозир поли мезанем, ранги ҳамин готов мекунем, боз шумо дата съёмка мекунем. Ин я дутаи дига ҳозир бланка бояд бурояд. Телефонҳои S23 Ultra. Анаи ай ки буд? Ай Азамов Муҳаммад, телефони Samsung A54. Яъне бланкаи ҳамин акай. Ҳамаша готов мекунем, бланкаш тайёр карда шудем, боз сарш мекунем. Шумо агар ки дар дигар шаҳрҳо бошед, метавонем ба ай магазини Риафон заказ кунем ва ранги ҳами коробка карда шумода равон мекунем. Фарқ надорад, телефон заказ мекунед, аксессуар заказ мекунед, наушник, фарқ надорад, чизе ки дар магазини Риафон ҳастай, мо шумода ҳамин тавр карда, упаковка карда равонаш мекунем ба индекси поштатон. Номерро дар рӯи экрана, метавонед ай магазини Реалфон заказ кунед. Ҳозир давомша мебинем. Уже ина почтаҳоро готов кардем, мондем, коғазошонро задем, скотч кардагем. Акам ки почта мерему, ҳамин штрих-код қати мезанану равон мекунам. Ба ки ҷо? Ба Уфа ака заказ кардаги, акай Азим Муҳаммад, нишон дода будем. Красноярск ҷа бошад, Краснодар буда, Лопихинка, Шахты, ҷаш бошад Екатеринбург. Акомон ба ҳамин шаҳри сода ай магазини мо заказ кардагиан. Шуморо метавонед ай магазини мо, магазини Риафон, заказ кунед, ранги ҳамин упаковка карда шумода равонтон мекунем. Поштаҳо ҳамаш тайёра. Магазини Риафон ина бурумаиси. Почта мерем. Деда очратем омадагӣ. 087-ум очрат. О, 87. Сурат. Ҳамаш чекаша гирифтем, ака дар получатҳо равон мекунем чекҳоро ҳамаша. 11-та посылка.